салом дӯстони азиз, мехоҳед дар як лаҳза ранги фони ҳамин духтаракро иваз кунем. Инак меравед. Якум мо чӣ кор мекунем? Медорем виделения дар инҷа цветовой диапазон ва дар инҷо нигоҳ кунед. Ба мо як акно мебарояд. Акно якум пипеткая мегирем, ягон лави рангба зер мекунем ва дуюм пипетка плюс инро зер мекунем ва дар ягон ҷои бо ҳамин ранга, яъне ки яркитараш зер мекунем. Окей. Вақте ки яъне хел буромад, мо дар инҷа паузунок дорем. Метонем паст ва баланд кунем. Аввал инро нигоҳ кунед, чӣ хел виделият кард, вале ҳозир лабам мегирад. Окейро зер мекунем, инҷа ҳила дорад. Медорем анин боло. Инҷа инструмент прямоугольни ласо интихоб мекунем, алтро зер мекунем ва анин хел меравем дӯстони азиз дарун, ки ҷое ки ҳамин виделият кардаги бояд мо дар даруни анин бигирем. Хай интеро зер кардем. Тамом. Shift F6 мекунем барое ки гирдашро хиратар бигирад ва се мемонем. Интеро зер мекунем. Контрол уро зер мекунем, анин акно мебарояд. Баъд аз амин боло мо метонем рангро иваз кунем. обуна шавед то наворҳои ояндаро аз даст надиҳед.